бародаро хунуҷини дуюмзой ангусти тозай дуюм гусалаша зоидагия гусалаш шери нарай як ҳафтаина гусалачаи бародаро гусалачаш 70 килояй 70 кило зиёяй як ҳафтаина гусалачай гусалачаи буқача дорад ангусти тозай дуюм гусалаша зоидагияй 10 литр шир ба гарантишай беғайр аз гусалаш 10 литр ширда гарантия дорад нашуд хурдан саломатӣ аҳлӣ осонҷӯшӣ ҳама тарафаш ба гарантияшай ангусти тозай бародаро ҳозир шу тамошо кунед меҷӯшем ҷӯшиданошам тамошо кунед беҳад аҳли осонҷӯшай иншоалло одами говҷӯшам раҳмат чӣ мегӯяд осонҷӯшакай ҳозир бародаро раҳгардиёша тамошо мекунед шери нараш иншоалло касе гира раҳматша мегӯяд